Рӯзи 18 декабр дар беморхонаи марказии шаҳри Исфара ба Радиои Озодӣ гуфтанд, дар натиҷаи муноқиша дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон се нафар: Умедҷон Сафарови 14 сола, Асрорхон Асадзодаи 23 сола ва Содиқбой Набиеви 59 сола осеб диданд. Ҷониби Қирғизистон гуфтааст, ки дар муноқишаи имрӯза шаш шаҳрванди ин кишвар, аз ҷумла чанд низомии қирғиз, ҷароҳат бардоштанд. Аммо ҳодисаи муноқишаи нав дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон пеш аз зуҳри 18 декабр боис ба тирпаронӣ шуд ва сокинони наздимарзӣ мегӯянд, ки садои тирро шуниданд. Дар ҳодисаи тирпаронӣ низ мақомоти тоҷику қирғиз ҳамдигарро гунаҳгор мекунанд. Аз ҷумла ҷониби Тоҷикистон мегӯяд, тирпаронӣ баъд аз он шурӯъ шуд, ки марзбонони қирғиз ба латукӯби хонандаи мактаби тоҷикӣ аз ҷониби шаҳрвандони Қирғизистон нигоҳ карда дахолат накарданд, вале вақте шаҳрвандони Тоҷикистон ба ин қазия дахолат карда, бо нафароне ки хонандаи мактабро латукӯб карданд, даргир шуданд, марзбонони қирғиз ба сӯи шаҳрвандони Тоҷикистон оташ кушоданд ва баъд аз ин марзбонони Тоҷикистон низ ба сӯи марзбонони қирғиз оташ кушоданд. Хадамоти марзбонии Қирғизистон тирпаронӣ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистонро тасдиқ карда, пеш аз зуҳри имрӯз гуфта буд, ки як корманди умури дохилӣ ва баъд аз зуҳр мегӯяд, ки се нафар кормандони қудрати ин кишвар ҷароҳат бардоштанд. Нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон то ҳол дар ин бора ягон изҳороти расмӣ пахш накардааст ва талоши мо барои гирифтани назари нерӯҳои марзбонии Тоҷикистон то ин лаҳза бенатиҷа буд. Вазъият дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон, воқеъ дар ҳудуди деҳаи Сомониёни Тоҷикистон ва Куктоши Қирғизистон, зери назорати нерӯҳои марзбонии ҳар ду кишвар қарор дорад, вале мақомот мегӯянд, ҳар лаҳза хатари дубора сар задани муноқиша ҷой дорад. Давоми моҳи ҷорӣ ин бори чаҳорум аст, ки сокинони ин ду деҳаи ҳаммарз бо ҳам вориди муноқиша мешаванд ва дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон, дар ҳудуди ҷамоати Чоркӯ бо Қирғизистон ва ҳам дар ҳудуди ҷамоати Ворух, ки ҳаммарз бо Қирғизистон аст, ҳар моҳ тақрибан чунин муноқишаҳо сар мезананд ва дар гузашта боиси ҳалокати чандин нафар шудааст. Коршиносон мегӯянд, маҳз пурра аломатгузорӣ нашудани марзи Тоҷикистону Қирғизистон боис шудааст, ки сокинон ҳар сари чанд вақт барои замину обу чарогоҳ ва ё дигар масоил бо ҳам вориди муноқиша шаванд. Мулло Раҷаб Юсуфӣ, Афсонаи Акобиршоҳ, Озодӣ, Душанбе.